мисол дар замони ҳозира дар чиёи мақомҳои давлатӣ бисёр коргарои ҷавон ҳастанд ки мисол вазифаҳои давлатиро пеш мебаранд. вақте ки ҷавон донишу ақлу тамиз бошад, тафаккур дошта бошад, сатҳи ҷавонбинии ҷавон баланд бошад, албатта метавонад ки ба вазифаҳои баланд назаррас моил шавад. ма имра медонам ки сари вазифа омадан яъне осон нестай. Душвориёро талаб мекунад, лекин ма яъне сабабошо нози гуфта наметавонам шумода, чунки албатта ҳаст ки мисол ҷавонон вақте ки ба кор мераванд, то ягон шинос надошта бошанд, то ягон хеш табор надошта бошанд, ина ба кор намегиранд. ҳама ҷо ҳам хел шудааст. Ман намедонам рӯи чӣ сабаб бошад ин. ё шинос дар кор, ё ки як каса вай роҳбарӣ кунад, ба вай метавонад мисол кор кунад дар ҳамон ҷо. ё ягон хеш табораш дар он ҷо бошад ки ӯро роҳбарӣ кунад. мушкили основной мо ҳамин аст барои ҷавонон. шумо боварӣ надоред ки ҷавонон надорам. То агар шинос набошад, пул набошад, ман бовар надорам ки ӯ ҷавон дар он ҷо кор карда тавонад. ё балниса, ё духтур, ё радио, ё телевизор, ё куҷое ки набошад. Ман ҳам хел хулоса дорам. барои чӣ ки ман чандин ҷо рафтам, аз сари худам гузашт. Не, якин дар асли хел нест. Вақти одамои ҷавона ба кор мегиранд, бо калон ба ном одамои ҷавон ба кор ба сари вазифа, ану калонсоло кора пеш мебаранд. ҳам хубтар мешид ки касе ба сари вазифа, ҳам ҷавонора ки сари вазифа дамонданд, ӯ чӣ маҳорате, чӣ ҳунаре доранд, ҳам ҳунари худшон нишон битанд, кора ҳам ҷавоно пеш баранд. бисёр хуб мешид. бале ҳаст ҷавононе ки дар ҳақиқат онҳо барои адои вазифа дар масалан ҷойҳои ҷамъиятӣ масалан ҳамчун роҳбар кор кардан ин арзанда аст, лекин баъзан мешавад ки дида ки калонсолон инро намехоҳанд, мегӯянд ки ҳоло онҳо масалан ҷавон ҳастанд, ба ин арзанда нестанд, ҳоло мисол собиқаи корӣ надоранд, лекин ҳастанд ҷавононе ки ҳам дар ҳақиқат онҳо бо ҳамон нерӯву бо ҳамон тавону қувваву малакаи худ бале чаро не арзандаи адои вазифа карда метавонанд.